қадами шумо аз ситорача 707 панҷара оғоз шуд. иқдоми бурднамо дар соли ҷорӣ ва ҳар як айдӣ қадам ба воқеияти нав аст. дӯстони гироми қадри мо, муштарии муҳтарими мо, воқеияти худро эҷод кунед. 3 электромобил замонавӣ барои шумо телефонҳои iPhone, Samsung ва телевизионҳои Smart TV Samsung 4K барои шумо пешниҳод карда мешавад. Як имконият бо звёздочка 707 решетка ва соҳиби 500 мегабайт. Як имконияти дигар звёздочка 707 звёздочка 25 соҳиби 5000 ё 5 гигабайт имконият аз даст надиҳед. дӯстони гироми қадр, роҳ ба сӯи муваффақият то санаи 15 январи соли 2024 вақт доред, фурсат доред, бахти худро санҷед ва бо шумо ҳаст компанияи TCL. ҳар сол ин бозиҳо мешавад дар як сол як маротиба. бахти худро бисанҷ ва соҳиби тӯҳфаҳои